салом дӯстони азизам, ба канали Кулчахан хуш омадед. Тарзи таҳияи бичак ва ё тунукча ё самбусаи алафӣ. Қаблан ман тарзи таҳияи кадубичакро гузошта будам. Ин ҳам айнан ҳамон дастур аст, танҳо ба ҷои каду аз алафҳои баҳорӣ истифода мекунем. Дар ҳар маҳалли Тоҷикистон ҳар гуна ном мебаранд. хуб алафҳоро хурд мекунем, пиёзро то тилоранг шуданаш бирён мекунем ва ҳардуро омехта карда мурчу қаламфору намак ҳар чӣ ки худатон дӯст медоред илова кунед. Ҳамаро хуб омехта мекунем. кабутиҳо ҳаҷмашон 2 баробар хурд мешавад ва хамирамонро тунук мекунем. Хамир ҳамон хамири ҳамакора аст ки шумо бо он огоҳ ҳастед. Хамире ки бо он самбусаву манту мекунанд. Ман борҳо ин хамирро нишон додам. Хамирро ба андозаҳои дилхоҳ хурд мекунем ва дохилаш аз алафҳо мегузорем. каме аз рӯяшон фишор медиҳем то хуб часпида истанд ва акнун онҳоро дар тоба, хеле муҳим аст, беравған мепазем, айнан мисли ҳамон кадубичак ва вақте ки тарафи дигар мегардонем, як тарафашро каме равған мемолем, зиёд не каме. ва боз айнан ҳамин корро такрор мекунем. Боз паҳлӯи дигар ки гардонидем, ин тарафашро ҳам каме равған мемолем. ҳамон коре ки дар кадубичак кардем, шумо бо он огаҳ ҳастед. хуб бичакҳои алафии баҳории мо омода шудаанд. нӯши ҷон азизон, умедворам ин дастур писандатон меояд. Барои аҳли хонаводаи худ омода мекунед ва то дидор ва дастурҳои дигар, худованд нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо. Рамазон муборак бошад.